салом мегӯем ба шумо мухлисон ва тамошобинони азизи барномаҳои телевизиони Баҳористон. Инак ҳафтаи сипарӣ гашт ва мо боз меҳмони хонадони шумоем бо барномаи навбатии алифбои роҳ. чун ҳамешагӣ дар барномаи мо ду даста иштирок мекунанд ва миёни ҳамдигар қувваозмоӣ мекунанд. тамошобинони азиз, биёед сараввал бо дастаҳо шинос мешавем ва мегузарем ба иҷрои шарти аввали барнома. хуб, марҳамат шумо. ман Саидова Гулавзо, сардори дастаи Чароғак. офарин, марҳамат шумо. ман Шаипова Зайнаб. ман Сулаймони Мафтуна. хуб, шумо. ман Юсупов Муслим. офарин. хуб, бинандагони азиз, аллакай мо бо як даста шинос шудем ва мегузарем ба дастаи дигар. хуб, марҳамат. ман Додарбекова Аниса, сардори дастаи Роҳгузар. офарин Аниса, марҳамат шумо. ман Фатуллаев Иброҳим. ман Юсупова Мадина. ман Усмонов Усмон. офарин бачаҳо. хуб, бинандагони азиз, мо бо ҳарду даста шинос шудем. иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо хонандагони муассисаи таълимии Ганҷи Дониш ҳастанд. бачаҳо, омода ҳастед то ин ки ман шарти аввали барномаро ба шумо фаҳмонам? бо диққат маро гӯш кунед. таври худи шумо дида истодаед, дар рӯи ин миз расми аломатҳои роҳ гузошта шудааст. вале бояд гӯям ки ҳар як аломат ба 3 қисм тақсим шудааст. дар маҷмӯъ дар ин ҷо расми 2 аломат аст. супориш чунин аст: бояд як нафар аз иштирокчиён бо самакат саҳнаро давр зада, як қисми аломатро гирифта ба назди дигар иштирокчиён барад. дигар иштирокчиёнро зарур аст ки аз ин пораҳо аломатҳои роҳро ҳосил кунанд. шарти аввали барнома ба шумо фаҳмост? ин тавр ки бошад, аз дастаи Чароғак шурӯъ мекунем. хуб, аз дастаи Чароғак як нафар марҳамат ба назди самакат равед. дигар иштирокчиён шумо ба назди тахтача. Мафтуна, омода ҳастед? ин тавр ки бошад, бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. 1, 2, 3, рафтем. як қисми аломатро мегирем ва ба назди дигар иштирокчиён мебарем. офарин. аллакай дастаи Чароғак як аломатро хуб, дастаи Чароғак чусту чолокиро аз даст намедиҳем. агар хоҳед ки ғолиби бахши мо гардед, пас кӯшиш намоед. офарин. хуб,
тамошобинони азиз, аз дастаи чароғак Мафтуна шарти аввали барномаро дар муддати 2 дақиқа ва 40 сония ба анҷом расонид. Офарин Мафтуна, марҳамат гузашта дар ҷои худ шинед. хуб, биёд рафта мебинем ки дигар иштирокчиён кадом маълумотҳои роҳро ҳосил карданд. хуб, дастаи чароғак, шумо кадом маълумотҳоро ҳосил кардед? мо ду аломатро ҳосил кардем. Якум аломати истгоҳи троллейбусҳо ва автобусҳо. яъне дар ҳар ҷое ки ин аломат аст, мо метавонем дар он ҷо троллейбус ё ин ки автобусро интизор шавем. ҳамин Бале. хуб, аломати дуюм кадом аломат аст? Аломати дуюм аломати бо дучарха гаштан ман аст. офарин, яъне дар ҳар ҷое ки ин аломатро мо мебинем, дар он ҷо бояд мо дучархасаворӣ накунем. ҳамин не бачаҳо? Бале. офарин, марҳамат гузашта дар ҷойҳои худ шинед. хуб, бинандагони азиз, тавре ки худи шумо шоҳид гардидед, дастаи чароғак шарти аввали барномаро дар муддати 2 дақиқа ва 40 сония ба анҷом расонидан тавонистанд 2 аломатро ҳосил кунанд ва ба мо дуруст шаҳр диҳанд. акнун мегузарем ба дастаи роҳгузар. хуб, аз дастаи роҳгузар марҳамат як нафар ба назди самакат равед, омода шавед ва дигар иштирокчиён шумо марҳамат ба назди тахтача. омода мешавем ва бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. Мадина, омода ҳастед? ин тавр ки бошад, бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. 1, 2, 3, рафтем. хуб, баъд аз ба анҷом расидани шарти аввали барнома ғолиб муайян мегардад. ҳар дастае ки хубтару бехато шартҳои барномаи моро иҷро кунад, ғолиби барнома дониста мешавад. дастаи роҳгузар, чусту чолокиро аз даст намедиҳем. зудтар бошед, вақт рафта истодааст. офарин Мадина. тамошобинони азиз, дастаи роҳгузар аллакай як аломатро ба анҷом расонида истоданд. офарин дастаи роҳгузар. хуб, ва қисмати охири аломат низ ба назди иштирокчиён омада расид. офарин Мадина. тамошобинони азиз, аз дастаи роҳгузар Мадина шарти аввали барномаро дар муддати 2 дақиқа ва 10 сония ба анҷом расонид. офарин Мадина, марҳамат гузашта дар ҷои худ шинед. ва мо рафта мебинем ки дастаи роҳгузар кадом маълумотҳоро ҳосил карданд. хуб, дастаи роҳгузар, шумо кадом аломатҳоро ҳосил кардед? мо 2 аломатро ҳосил кардем. аломати якум аломати дучарха аст. хуб, дар ҳар ҷое ки ин аломатро мо мебинем, метавонем дар он ҷойҳо дучархасаворӣ кунем. мо дар роҳҳои мошингард метавонем дучархасаворӣ кунем? Не. чаро? барои чӣ? чунки хатарнок аст. офарин. хуб, аломати дуюм кадом аломат аст? аломати дуюм аломати гузаргоҳ аст. офарин дастаи роҳгузар, марҳамат дар ҷойҳои худ шинед. бинандагони гиромӣ, дастаи роҳгузар шарти аввали барномаро дар муддати 2 дақиқа ва 10 сония ба анҷом расонидан 2 аломатро ҳосил карданд ва ба мо дуруст шаҳр доданд.
бори дигар ёдовар мешавем ки шарти аввали барномаро дастаи чароғак дар муддати 2 дақиқаву 40 сония ва дастаи роҳгузар бошад дар муддати 2 дақиқаву 10 сония ба анҷом расонидан. аз ин рӯ ба дастаи чароғак 4 хол ва ба дастаи роҳгузар бошад 5 хол супурда мешавад. бачаҳо, дар шарти дуюми барнома ман ба шумо 10 та савол пешниҳод мекунам. барои ҳар як ҷавоб шумо соҳиби як холи мегардед. омода ҳастед то ин ки ман саволҳоро ба шумо пешниҳод кунам ва шумо ҷавоб гардонед? ин тавр ки бошад саволи аввалро ман мехонам, шумо бо диққат гӯш кунед. ҳангоми аз автобус ё троллейбус фаромадан мо бояд кадом қоидаҳорориоя кунем? марҳамат, дастаи роҳгузар. бояд аввал мусофирони даруни автобус фароянд, баъд мусофирони берун ба автобус дароянд. офарин, яъне агар худи мо мусофир бошем дар дохили автобус, мо бояд аввал фароем ва баъд нафароне ки дар беруни нақлиёт истоданд ба дохил шаванд. ҳамин? хуб, саволи дуюм. дар назди муассисаҳои нигоҳубини кӯдакон кадом аломат бояд гузошта шавад? марҳамат, дастаи роҳгузар. дар назди ин муассиса аломати кӯдакон гузошта мешавад. ин ронандаҳоро ҳушёр медиҳад ки дар ин ҷо кӯдакон ҳастанд ва бояд суръати мошинро оҳиста кунанд. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, саволи навбатӣ. аломатҳои манъкунанда чӣ гуна шакл ва ранг доранд? марҳамат, дастаи чароғак. аломати манъкунанда дар гирдаш ранги сурх дорад. офарин, аломати манъкунанда ранги сафед бо сурх аст. офарин. саволи навбатӣ. аз куҷо роҳро убур кардан мумкин аст? мо аз куҷо метавонем роҳро убур кунем? марҳамат, дастаи чароғак. мо роҳро аз гузаргоҳи зеризаминӣ гузошта метавонем. танҳо аз гузаргоҳи роҳи зерзаминӣ мо метавонем роҳро убур кунем? боз аз роҳи пиёдагар метавонем гузарем. яъне аз гузаргоҳи зеризаминӣ ва роҳи пиёдагард метавонем роҳро убур кунем. хуб, саволи панҷум. қисми кӯчае ки дар он мошинҳо ҳаракат мекунанд чӣ номида мешавад? марҳамат, дастаи чароғак. қисми кӯчаро роҳи мошингард меноманд. офарин. хуб, саволи шашум. ҳаракатро дар роҳ кадом воситаҳои техникии идоракунӣ ба танзим медароранд? марҳамат, дастаи чароғак. чароғак ва аломатҳои роҳ. яъне ҳаракатро дар роҳ воситаҳои техникии чароғак ва аломатҳои роҳ идора мекунанд. саволи навбатӣ. кадом ранги чароғак фармони ба ҳаракат омода шаведро ишора мекунад? марҳамат. ранги зарди чароғак ба мо мегӯяд ки барои гузашта омода шавед. офарин, яъне ранги зарди чароғак ба мо мефаҳмонад ки барои гузаштан омода шавед. саволи ҳаштум. масофаи аз лаҳзаи пахш кардани педали тормоз то пурра қатъ шудани гардишро чӣ меноманд? онро масофаи тормози мошин меномад. офарин, аниса, ҷавоби шумо дуруст аст. хуб, саволи навбатӣ. чӣ тавр метавон фаҳмид ки мошин ба тарафи чап гаштан мехоҳад ё рост? марҳамат, дастаи чароғак. аз чароғаки мошин мо мефаҳмем ки ронанда ба кадом тараф ҳаракат карда мехоҳад. офарин. саволи охиринро мехонам, бо диққат гӯш кунед. дар кадом мавқеи назоратчии ҳаракат аз роҳ гузаштан манъ аст? марҳамат, дастаи роҳгузар. агар назоратчии роҳ пушташро ба мо гардонда бошад, ин маънои онро дорад ки гузаштан манъ аст. офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. хуб, бинандагони азиз, дар шарти дуюми барнома дастаи чароғак тавонистанд ки ба 4 саволи пешниҳод намудаи ман ҷавоби дуруст гардонанд ва дастаи роҳгузар бошад ба 6 саволи ман тавонистанд ҷавоби дуруст гардонанд. аз ин рӯ
ба дастаи чароғак 4 хол ва ба дастаи роҳгузар бошад 5 хол супурда мешавад. офарин. хуб, расидем ба шарти севуми барнома. бачаҳо, дар шарти севуми барнома мо зуд ҳаракатӣ ва албатта бодиққатии шуморо месанҷем. супориш чунин аст: шумо бояд бо дучарха саҳнаро давр занед, вале бояд гӯям ки ҳар як аломате ки дар ин ҷо гузошта шудааст, шумо бояд танҳо аз рӯи ана ҳамин аломатҳо ҳаракат кунед. шарти севуми барнома ба шумо фаҳм аст? ин таркиб бошад. аз дастаи чароғак шурӯъ мекунем. аз дастаи чароғак марҳамат як нафар ба наст дучарха равед. омода мешавем. муслим, омода ҳастед? ин таркиб бошад. бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. 1 2 3 рафтем. чароғак сурх аст. роҳро идома медиҳем. аломати даврзананда. офарин. тамошобинони азиз, аз дастаи чароғак муслим шарти севуми барномаро дар муддати 30 сония ба анҷом расонид ва ҳама аломатҳое ки дар ин ҷо гузошта шудааст, танҳо аз рӯи онҳо амал кард. офарин муслим, марҳамат гузашта дар ҷои худ чинед ва мегузарем ба дастаи роҳгузар. аз дастаи роҳгузар марҳамат як нафар ба назди дучарха равед. омода мешавем. усмон, омода ҳастед? 1 2 3 рафтем. пиёдагардон. роҳро идома медиҳем. офарин. тамошобинони азиз, аз дастаи роҳгузар усмон шарти севуми барномаро дар муддати 23 сония ба анҷом расонид. офарин усмон, марҳамат гузашта дар ҷои худ чинед. тамошобинони гиромӣ, бори дигар ёдовар мешавем ки шарти севуми барномаро дастаи чароғак дар муддати 30 сония ва дастаи роҳгузар бошад дар муддати 23 сония ба анҷом расонидан. аз ин рӯ ба дастаи чароғак 4 хол ва ба дастаи роҳгузар бошад 5 хол супурда мешавад. офарин бачаҳо. бинандагони гиромӣ, баъд аз ба анҷом расидани 3 шарти барнома, дастаи чароғак соҳиби 12 хол ва дастаи роҳгузар бошад соҳиби 16 хол гардиданд. яъне дар ин барнома ғолибият насиби дастаи роҳгузар гардид. офарин ба дастаи роҳгузар. дастаи чароғакро афтода намешавем. шумо метавонед омода шавед ва дар барномаҳои минбаъдаи мо омада иштирок кунед, ғолибиятро ба даст оред. тамошобинони азиз, ин ҷо нашри навбатии барномаи алифбои роҳ ба анҷом мерасад. мақсади барномаи мо шинос намудани шумо ва хурдсолон бо қоидаҳои ҳаракат дар роҳ мебошад. хайр азизон, то дидори навбатӣ дар барномаи алифбои роҳ. хайр.